Assalomu alaykum do'stlar aziz. Imrozangi navorimo darbораи туникафон. Туникафонро чӣ хел 1 метр квадратша чӣ хел ҳисоб карда дар кор дар ҳамин хона чанд маблағ хараҷот шидаги чанд метр туника рафтаги ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Имрӯз мо дар моҳи январ қарор дорем, яъне ки 13 январ 2026 солда нархҳои туникафон чӣ хел шида истодааст. ҳозир мо қарор дорем шаҳраки Уялӣ, яъне ки Хуросон мешавад дӯстони азиз. Ин устоҳо тамом вилоят шаҳр ноҳияҳо Тоҷикистон имкон қадар рафта хизматрасонии худашона мерасонад. Акнун бошад дӯстони азиз, ҳозир як объектта нишон медиҳем. худ чӣ хел бурамода аст, фикротан беморон дар комментария менависен. Акнун бошад якта барои шумо маълумотро мерасонем. Марҳамат наздиктар мебурем. خب دوستان عزیز، اکنون باشد برای شما تونیکافون رو چه خیلی کوادراتش حساب میکند. بسیار کس خطا میکند، یعنی که 1 کوادرات متر جدا 2.5 متر تونیکا، یعنی که متریال خراجات میشد. حساب همین نرخش قیمتتر میشد. مثال حاضر 1 متر کوادراتش 100 سوم باشد، حاضر 1 متر جدا 2.5 متر تونیکا خراجات میشد، یعنی که 250 سوم خراجات میشود. دوستان عزیز، همین شما خطا نکنید. анакрун бошад дӯстони азиз, вобаста гулошон, яъне ки дизайношон, агар дизайнош бо дигар хел шавад, мумкин 1 метр то 3 метр туника хараҷот шавад. дар ин дохил мешавад дӯстони азиз, устоҳо худашон рекаша мебуранд, материалша, лесаша, самарез, чизе расход мешавад, ҳамаша устоҳо худашон мебуранд. як бор дизайни хонаро тамошо кунед, чӣ хел хушрӯ буромадаги дӯстони азиз. нархош бошад аз 100 сомон сар шида то 130 сомон рафта установка шуруъ карда метиҳад. дар WhatsApp шумо муроҷиат кунед, каталог чанд намуд дизайнош ҳаст, чанд намуд гулош ҳаст, ба шумо равон мекунад. Кадомаш маъқул бошад, бемалол шумо интихоб мекунед. ана акнун бо як чизро гам мезанем дӯстони азиз. бисёр кас мумкин савол метиҳад, яъне ки люстраро тамошо кунед. размери люстрамон бариш 1 рима, дарозиш 3 метр. ин нархда люстра дохил намешавад, яъне ки аденна ҳисоб мешавад. мисол ҳозир ҳамин люстрамон тақрибан 3500 сомон аден ҳисоб мешавад, яъне ки аз беғази 1 метр квадрат ин аден ҳисоб мешавад. дар кор бошад люстра мемонед, дар кор набошад хушруъ карда гул карда обични карда мемонед. лампочкоша бошад плафоноша соҳиби хона оварда метиҳад, шумо устоҳо, яъне ки худашон часпонда тоғир карда метиҳад. акнун бошад дӯстони азиз, ҳозир як гирдои хонаро новоша нишон медиҳем. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ буромадаги. барои шумо боз як маълумотро менасонем. бисёр кас новои гирдои хонаро дарунда мемонад. агар дарунда монад, материал бисёртар хароҷот мешавад. агар берунда монед, материал эконом мешавад. ҳам бо шумода хеле ҳамёнбоб, ҳам бо новора, яъне ки тоза карданӣ бошед, удобни ҳам осонтар мешавад. ҳозир ино ҳам ҳамёнбоб кардагианд, ҳам бо удобни барои новора тоза кардан берун буровардаги. фасади хонаро бинед чӣ хел хушрӯ буромадаги. фикрҳои шумо чӣ хел аст дӯстони азиз? новара дурунда мондан дар кор ёки берунда, кадомаш барои шумо маъқул аст? устоҳо ҳамаша барои шумо тайёр карда медиҳад. акнун бошад ина барои силифош овша тайёр карда буроварда мондагие. марҳамат, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. хоб рақамҳо дар зери навор. ҳозир ҳамин 270 квадрат туникафоно тақрибан 10 рӯза буд кардаги ҳамин акаи усто Улуғбек мебошад. ино дар саҳифаи YouTube, Instagram, TikTok Немат туникафон нависед, мебуроед дар саҳифашон. бемалол кадом видео дар кора чӣ хел шидаги кадом дизайнош ҳаст, ҳамаша барои шумо нишон додаги. бемалол занг зада муроҷиат кунед.